ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Домти Ҷей. Айни замон дар шаҳри Исор қарор дорем. Аз ин тараф роҳ ба сӯи маркази шаҳри Исор, вокзал ва хонаи имрӯзамон дӯстони азиз дар ман ҳамин минтақа ҷойгир аст, деҳаи 50-солагӣ. Дар ин ҷо мағоза. Бисёр бад гап намезанем, рафтем. Марҳамат дӯстони азиз, худи ҳавлии фурӯшӣ. ҳавлӣ иборат аз 10 сотиқ замин ва 7 дар хона мебошад. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сабти хонаҳо нархи хонаро эълон мекунем. Марҳамат, шуруъ мекунем. Чӣ хеле мебинед як ҳавлии зебо аз дӯстони азиз. 10 сотиқ замин, 2 линияи барқ, аз ду тараф об дорад дӯстони азиз, 7 дар хона, бинои 2 шунага. таъмири хуб дорад дӯстони гиромӣ ва боз тақхонаам низ дорад, 4 та камера. ва тамошобинони азиз, дар ин ҷо 2 ҳавлӣ фурӯхта мешавад. Ман ҳамин ҳавлии асосӣ аз мобайн намехем тақсим шудагӣ ва ин тараф ҳам дӯстони азиз дар фурӯш аст. ин тараф ҳам 10 сотиқ мебошад, дароза дорад, фундаментҳои хонаам рехтагӣ. навормона ҳатман то охира тамошо кунед, баъди сабти хонаҳо нархи ҳавлиро эълон мекунем. бениҳоят ҳавлии хуб аст, махфултон мешавад дӯстони азиз. марҳамат дӯстони гиромӣ, даруни бино чӣ хеле ки мебинед, хона таъмири бениҳоят зебо дорад. марҳамат, абзормона шуруъ мекунем. дар ин ҷо зиннапоя барои баромадан ба дуюм ошона, дар таги зиннапоя боз кладовка ҳаст. дар ин ҷо ошхона ва дар ин ҷо бошад якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, ҳоҷатхона ва ҳаммом, ҳоҷатхона ва сеюм ҳуҷра. ин дӯстони азиз дар барои баромадан ба қафои ҳавлӣ. хона қисман бо чизу чорааш фурӯхта мешавад, яъне баъзе чизош меистад, баъзе чизоша мебаранд дӯстони азиз. якум ҳуҷраи истиқоматӣ. дӯстони азиз, хона якчанда кондитсионер дорад, ҳамааш меистад. ва коридори якум ошчона тёплый пол дорад. дуюм ҳуҷра. дар ин ҷо ҳаммом ва ҳоҷатхона. чӣ хеле ки мебинед, фишори об баланд аст. чӣ хеле ки гуфтем, 2 линияи барқ ва аз ду тараф об аст. ин дӯстони азиз қафои ҳавлӣ мебошад. дар қафои ҳавлӣ боз бинои времянкаам ҳаст. дар ин бино 2 дар хона, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, дӯстони азиз ҳезобхонаам ҳаст ва банкахонаам ҳаст. дар якум ошона ҳама трезои хонаҳо панҷара дорад. ин ҳоҷатхона ва ин сеюм ҳуҷраи истиқоматӣ. таги зиннапоя ва ин ошхона, яъне кухни дӯстони азиз. кухни гарнитур меистад аз беғарзи 1 том. дар дуюм ошона қарор дорем. дар ин ҷо чӣ хеле ки мебинед, як холи калон, дуюм хол мебошад ва чорум, панҷум ҳуҷра, ҳоҷатхона, ҳоҷатхона ва ҳаммом, шашум ва ҳафтум ҳуҷра. ин бошад балкон. дар ин ҷо чорум ва панҷум ҳуҷраи истиқоматӣ дурун ба дарун мебошанд. ҳар дуи ҳамин ҳуҷра 3 даги треза дорад. ҳоҷатхона. ин ҳоҷатхона ва ҳаммом масоати калон дорад. шашум ҳуҷраи истиқоматӣ. хонаҳо чӣ хеле ки мебинед, қатъа-бой тайёранд ва бо хишти пухта сохта шудаанд. соҳиби хона ин ҳавлиро барои худашон сохтагӣ ҳастанд. ва ин охирон ҳуҷраи ҳамин бино, ҳафтум ҳуҷра.
ва ин балкон мебошад. худи ҳавлӣ. нархи ин ҳавлӣ, ман ҳамин ҳавлӣ дӯстони азиз, $150,000 мебошад. рақамҳои соҳиби хонанда рӯи экран. аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад, омада аз пеши бинед дӯстони азиз. ин бино боз такхонаам дорад, озир ба пеши такхона мефурем ва нархи дуюм ҳавлиам мегӯем. нархи дуюм ҳавли дӯстони азиз, дуюм ҳавлиам 10 сотиқ мебошад, то охира рафтагӣ, замини чоркунҷа ва фундаменти 7 дар хона рехтагӣ, мисли мана ҳамин бино дӯстони азиз. ин биноам ҳамин гуна мебошад ва нархи ҳавли $60,000. нархи мана ҳамин ҳавли. хотиррасо мекунем ки дар ин минтақа нархи 1 сотиқ замин аз $4,000 боло мебошад, лекин ин ҳавли чӣ хеле мебинед, аллакай фундаментош рехтагӣ ва ҷо барои падбалам кардагӣ дӯстони азиз. гирдоба гирд маҳкам аст. марҳамат дӯстони азиз, рақамо ҳамо рақамо, занг занед пурсон шавед. ва ин ҳавлӣ бошад, боз падвал ҳам дорад ва ин тақхона, яъне падвал мебошад. ин қафои бино чӣ хеле ки нишон додем. боз такрор мекунем дӯстони азиз, ин ҳавли $150,000, ин ҳавли $60,000. рақамо барои тамос дар рӯи экран. занг занед аз номи канали Dom TJ барои маълумоти бештар пурсон шавед дӯстони азиз. ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардаен. барои реклама ба рақамои 97 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки мо муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.